ба кӯдак ҳангоми баровардани дандон чӣ гуна кӯмак намоем? милки дандони кӯдакро нарму мулоим маҳз кунед. диққат диҳед ки дар ин ҳангом ангушти дастон тоза ва пок аз ҳар гуна микробҳо бошад. ба кӯдак ашёи махсуси резинӣ ё силиконӣ барои баровардани дандони кӯдак бидиҳед. онро қабл аз додан ба кӯдак чанд муддат дар яхдон нигоҳ доред. ба кӯдаки аз 6 моҳа боло ки аллакай ғизои сахт истеъмол карда метавонанд буридаи мева ва ё сабзавоти тару тоза бидиҳед. ин роҳи босамари халосии кӯдак барои чанд муддат аз дарди дандон мебошад. агар милки дандони тифли шумо варам карда бошад, пас ба ӯ мева ва сабзавоти пухта соидашуда бидиҳед. дар ин маврид интихоб намудани сабзавоти соидашудаи нури зулол аз ширкати оби зулол ба манфиат мебошад. меваҳои пухта соидашудаи нури зулол ин сарчашмаи витамину минералҳо ва дигар маводи зарурӣ барои фарзанди шумо мебошад.